Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан ҳатман дар канал обуна шавен, лайк монед дӯстон, зангулачаро пахш кунед. Дар номерҳои поёнбудаи мо нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Гипразем, Озодӣ Занон 2. Аз роҳи Тоҷирон дӯстон то пеши хона примерно 1,5 километр ҳамхир аст. 1,5 километр роҳ аст. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. Раҳи мошинрав. Ҳозир дар омада маълумоти хонаро гап мезанем дӯстон. Хонаҳо ремонт надоранд айни ҳол. 5 сотиқ замин, 123 квадрат, об дилине аст дӯстон, якта качалка, яктои дига аст таи замини об буровардагиан. Светои шаҳрӣ, 3 дар хона. На биное ки якошиёна аст дӯстон. Инҷо замин, дарахтҳои мевадиҳанда дар ин тараф. На об ҳаст дӯстон. дар ин ҷо бошад ду хона мешавад дӯстон. як хона аз тарафи дасти рост, як хонаи дигар аз тарафи дасти чап. На фаҳмидем. Ростаки санузел дӯстон, ҷои душевой. Надо тратить мяч, телефон в любом случае не убил. А того? Да, не знаю, как телефон в случае не убил. Телефон-то золото. А что это телефон золото? Ama haştot hazır birisi kardaki. Haştot hazır birisi. Сем хонаш ана ҳамин аст дӯстон, сари роҳда меҳмонхона. Дай калон аст. Бари бино хати пушти бино. Инҷо дӯстон як хонаи дигар кардагиам. Хонане ростаки ҷои ошхона аст дӯстон, дедонхона. Инҷо бошад ҷои ҳоҷатхона. Инҷо аст ҷои душевой. Яктои дига ҷои кухня дӯстон. Ҳамаш нав кардагиам, тахта пахтоамаш нав аст. Хоб дӯстон, хонаро ба навор гирифтем. Кришашам мақсад тайёр аст, задагӣ аст. Як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гипразем, Озодӣ Занон 2. Замин 5 сотиқ, 123 квадрат, 3 дар хона. Нархи ин хона $37,000 амрикоӣ. Хариди фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Номерҳо барои тамос 80 385 56 56. Як номери дигар WhatsApp, номерҳои Русия дӯстон, +7 908 73 61 519. Дар ана ҳамин номерҳо метавонед WhatsApp соимук номерош муроҷиат кунед дӯстон. Хоб, раҳмати калом барои диққат. Дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон.
дар номерҳои поёнбудаи мо нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. Ногуфта намудем ки якчанд намуд дарахтои мевадиҳандаам дар рӯи ҳавлӣ ҳаст. об гуфтем ки об ду линия об аст, оби качалка, оби равон, замин кандагиан дӯстон, светои шаҳрӣ, документҳои хона 100% аст дӯстон.